Ассалому алайкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман. меҳмонои нави канали ман. Ҳазор раҳмат ки шумо дастгирӣ мекунед, суханҳои хуб менависед. Назария ки шумо миннатдор ҳастам. иншоалло умедворам ки бозам видеои моро тамошо мекунед. чӣ хел апои азиз дидесед, мо дар ҷа хостима имрӯз пироги фарш қатъи пирог кунем. ба мо чӣ даркорад? 2 тухм даркорад, 2 қошуқ чай майда намак даркорад, сметан 2 қошуқи калон даркорад, ана масла даркорад. маска любой маска фарқ надорад, чӣ хел маскае боша мешава, маргарине чӣ хеле боша. ана бо чӣ даркорад? ор даркорад, разрахи тел даркорад. ва ма камтарак об андохтам дари. обдозӣ ма да камера наёмад, камтарак бисёни я 50 грамм воре об дабавид кардам. чӣ хеле ки дидесен хамирмона мехелем. Не сахт типр, не мягкий пр, нормали миёнаи хушрӯ. ами мягкитар боша, кас не сахти сахт не. тои хамирмон дам гирифтана насиб боша. бо ма чӣ даркорад? ба мо фарш даркорад, пиёз даркорад, 2 дона пиёз, 5 дона картошкара. ман 3 донаша мекунам. ана чӣ даркорад? баъд бо фарш гуфтам даркорад, 2 пиёз даркорад, 3 картошка даркорад, мирч даркорад, намак даркорад, зира даркорад. барои даронаш зирара мечикем, баъд меандозем, ба маззатар бо мешава. бо чӣ даркор боша? ҷа картошкара ма ими 3 таша гӯда назар мегирем. ман хостам ба ӯ чӣ майда кунам ки нашид. инҷа мо таф медем фарш, пиёза ва картошкара ва ҳама чиза арала када таф медем. хушрӯя рес мепаза, мехай мепаза хеле бисёр нехай хушрӯ хаем таф медема. баъд дар золамон золаро тинук мекунем. ира дар болои зола баъд бо чӣ даркорае? зелен гашничӯ укроп камтар ма аралаш мекунам, дабавид мекунем. дар зербагмона намак мекунем. нима хел апои азиз, тамошо кунед. хай бо давоми видеои морам бинен. шаҳри иркутска ма камера кардам, видео кардам. тамошо кунед чӣ хел аҷои мо. ма дар оҷа ба музика мебонам, гап намезанам. хай бо далшиш бо соли навӣ кӯдако падарко сайлуткафонӣ ама хел. ана инҷа надидем мо ҳамаша арала кардем. дар золамона тинук кардем. ира дар болои зола мерезем. баъд ман рӯи ида чӣ кам тари биридам. аяма хуб шуда набирен. бояд болошам тари маҳкам погуза кунед, ягон гилашай рӯш кунед. барои ман биридам безеб. хай ки хушрӯ буду чишда гирифтанда хай неудобнитар буд. шумо полниси маҳкам кунед, хай касе ки каданӣ боша. тавтор ҳар душа як хел маҳкам мекунед, бо хубтар аст. камтарак сира фаромӯш кардем. камтар дар болош сир мекунем, бисёр не, камакак. хела пой меҳрубон. хай тамошо кунед. ака инҷа ман айхел биридам. айода набирям, мир хел хушрӯбонию хубтар аст. ман айхел биридам. ҷо барои уй омадан шкофу биёд уй гирифтанда камтар неудобни. шумо полниси маҳкам кунед. бояд болош ба мо хитон ягон хел гилаш бидозем, бо хушрӯ мешава. нам хел пой меҳрубон. як тухми дигар дар болош мешакем.
камай тухмане мизардиш. Аз дар духовка мо мебонем. На тамошобинони азиз, пироги гӯшти мо тайёр шид. Ба фарше хай пироги гӯшти номай. Неки ба фарш макадам. Не хел хушрӯай. Ҳама тарафа бамаза хушрӯ. Нами бридагиё камтар неудобнитар гирифтандай намиё. Шумо полнист маҳкам кунед. Неки хай бамаза хушрӯ. Сочни хушрӯ. Хай ми ранги чӣ ори? Самбуса ори гӯё. Ок бачи. Намахел тамошобинони азиз. Инҷа уже мо тайёр кардем, ҳамаша бридем. ҳазор омад ки бо мо ҳастем. Тамошобинони азиз, неҷа шаҳри Иркутск, ҷое ки мо зиндагӣ мекунем. Хай мо ай дуртарем. Тез мо ба айҷа меоем. Тамошо кунед. Имрӯз беҳад 35 градус хунук буд. Ҳама ҷо туманай. Соз шаҳр наметова. Хай бозам камтар камера кардам. Магазиношам бисёр хай накам. Ҷои мева чиша камтар кам. хати кӯдако тамошо рафтем. Хай напои меҳрубон шумо тамошо кунед. Ҷои мо чӣ хелай. Бо хай бинависен чӣ гапай. Нозиҷа музика мебонам байд.